салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо имрӯз афандӣ нақл мекунем. Афанди навай и хеле афанди ҳолида ҳеҷ ҷо несте, даже шиндагиам нестем. И хеле афанди навай. Агар шумо бори аввал бошен и видеоро то охир тамошо кунем ки роҳат кунем. Марҳамат. Як рӯз афанди мерава шаҳр. Айтори кӯҳ мерава шаҳр. Афанди мерава майда. Баъд хай короче говоря, афанди бояд пеши афанди бирава. Мерава хай номери телефонаш ҳамҷо ҳаста, номерои хонаш ҳамҷо ҳаста, тақ мекуна. Афанди мега ҳаминҷо да мега. Баъд короче даҳанаш чеда маҳкама. Даҳанаш маҳкама. Тақ мекуна ки маҳкам. Афанди мерава хонаи афанди ки маҳкама неста. Баъд хай ана короче говоря чӣ мекуна? Афанди баъд мебура мерава, зиқ мебура мерава. Баъд короче говоря афанди як хар мехара. Чӣ мекуна? Да хар мешинад, мера бозоро ису тамошо мекуна. Баъд харша яке гум мекуна. Афанди як харша гум мекуна. Хараш ис намекова, ус намекова, ҳама афанди хара мекова. Ис намекова, ус намекова. Бечора афгор мешава. Чӣ хеле ма ҳозир хеле бефараем, ранг мене хеле бефарай да. Афгор мешава. Баъд афанди дари боғ медара, дари парк. Парка зоопарка хеле ҷое ки чие ку хеле ҷои чӣ мекунӣ ку тамошо мекунӣ, истироҳат, тамошо, каруселе ку. Афанди ҳамҷо медара, мисоли гап исна нигаҳ мекуна, усна нигаҳ мекуна ки як мебина ки афанди нигаҳ мекунад тори усталда як бача як ҳам духтари шиштага бача син духтар мега ки ман даҳами чашмои ту дунёро мебинам мега. Афанди сразу и гапа мешунава, гӯшаш ранги хеле гӯшои ман мешава. Медава сини ҳамон бача мега ки ку мега дар чашмои ҳамин духтар нигаҳ ки хари маро мега надидӣ мега.